дар маросими бошукӯҳи пӯшидашавии фестивали байналмилалии эҷодиёти бадеии кӯдакон ва наврасони кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил шукуфаҳои пойтахт, муовини раиси шаҳри Душанбе Маъсума Муинӣ паёми шодбошии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро ироа намуда, аз ҷумла зикр намуд, ки фестивали мазкур, ки бо дастгирии беоистаи раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ рӯзҳои 6-10 декабри соли ҷорӣ дар пойтахт бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид баҳри таҳким бахшидани муносибатҳои дӯстона байни кӯдакон ва наврасони соҳибистеъдоди ҷумҳурӣ ва кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил заминаи хуб фароҳам меоварад. Инчунин таъкид гардид, ки фестивали байналмилалии эҷодиёти бадеии кӯдакон ва наврасони кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил шукуфаҳои пойтахт тӯли чанд рӯз тавонист, ки ҳайатҳои эҷодии кӯдакону наврасонро аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо намояндагӣ аз халқу миллатҳои гуногуни сокини Тоҷикистон бо шумули наврасони эҷодкор аз марказҳои эҷодиву таҳсилоти иловагӣ ва студияву ансамблҳои бачагонаи шаҳри Душанбе, ки дар маҷмӯъ зиёда аз 350 нафарро ташкил медоданд, сарҷамъ намуда ба ҷашнвораи ҳақиқии ҳунару истеъдоди насли фардусози кишвар мубаддал гардад. дар идома ба иштирокчиёни фестивали байналмилалӣ ҷоми лауреати фестивал ва дипломҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар вазъияти тантанавӣ супорида шуд. пас аз қисмати расмиву тантанавӣ консерти идона, ки аз ҷониби иштирокчиёни фестивал омода шудааст, пешниҳоди меҳмонон гардонида шуд. галаконсерти иштирокчиёни фестивал аз суруду тарона ва рақсҳои ҷолибу диданӣ, ки аз ҷониби кӯдакону наврасони соҳибистеъдоду эҷодкори шаҳру ноҳияҳои Деваштиҷ, Бобоҷон Ғафуров, Дӯстӣ, Лахш, Ванҷ, Турсунзода, Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар омода гардидааст, он бори дигар аз майдони фаррохи муаррифии шоистаи ҳунару истеъдод ва фарҳанги воло доштани имконоти шаҳри Душанбе ба сифати пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил гувоҳӣ дод.